ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст борадро Mercedes-Benz C-класса ки сечка дизел объём никадаги соли барои шуш 1994 соле ки судифурӯш дизеле объём мотораш 2 литре коробка автоматаи сайстани мошин мегад нахаду. мошина полни худ объёмни кадагиан. мошин мегад 4 таблонаи 70%, 4 диска, 100 км мегад, 6 литр мегад расход дорад. хоб дута электропакет, обогрев сидений, салоншам тоза, родной краска серебристи. мошин опшн нахаду. варианти алишам меша сумкатиам. нархи мошина мегад 38000 сомонӣ гуфтесем. бо арзон муомилаи хубам дорад ё ки ба ягон дигахи мошино мегад вариантҳои алишам дорад. метавонед вариантҳои худона пешниҳод кунед. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи вахш. номерои мегафоншон аста кор мекунад. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоти пурраша метавонед занг загиред. дар ин рақамҳошона ватсап пайваст дорад. хубаш не ки занг занед. 38000 сомонӣ муомилаи хубаш дар назди капоти мошин. боз қадиш якта дига мотори нави дига бо қадиш падарка ки мотори ҳамхали мошин аст. ваяшам қадиш падарка метия мега марамат сушна тамос гире. мошини фурӯшии навбатӣ аст борадро Mercedes-Benz S500 аст ки соли барои 2007 соле ки судифурӯш бензини холия. объём мотораш 5 литре, коробкаш автомата, сайстани мошин мегад бениҳоят тоза, ягон сарапина, ягон расход надорад. то моҳи марта мега ҳуҷҷат дорад, танировкашам срок дорад. хоб 4 балон мегад 70-80%, хадавои кадагӣ, кондитсионер, электропакет. мошин бародарон опши ҳама чизаш кор мекунад, яъне ки бе камбудӣ 4 диска, 4 балонаи 70-80%. ягон камбудӣ надорад, ҳама ҷош кор мекунад. срочно мефурӯшем. бо нархи 250000 сомонӣ аст. бо муомила мешавад. Mercedes-Benz S500 2007 сол, бензини холӣ, мошин бениҳоят тоза. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар. 250000 сомонӣ бо муомила мешавад. рақамҳои мегафоншо наистаги аст. аз ҳамин рақамҳо метавонед ки маълумотҳои пурраша занг зада гирем. агар шумо дар охали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан набоша бародарон, инам хес сурат маълумот адресша нависа роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотон нагузоред ва силкаи навори моро дар ватсап имо чизе ки дорен силкаша подписа кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Opel Hatchback аст ки соли барои шуш 1996 соле ки бензин аст. ардаш кор мекунад. мотораш простой 6 литре, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду. мошин мега 1 сола танировка дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадавои сос, салоншам тоза, моторшам мегад нав, ба қарби мегад 1 ҳафта шуд мегад вагони задем. яъне ки моторш мегад вагони 1 ҳафта шуд мегад часпондем. 4 дискаҳои престиж молодёжни, 4 балонаи нав. танировка ҳуҷҷат ҳамаш 1 сола срок дорад. мошин мегад нахаду, не ки дарош не ки ручной бардон азиз, яъне оинош ручной болопос мешавад. мошин магнитофон ҳамаш кор молодёжни, срочно мегад сум дар кора мошина фурӯшда мондем. нархи мошин мегад 33000 сомонӣ аст. бо агар одамони конкретна харидор бошад, бо ягон сум муомилаи хуб када метием. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. номерошон мегафон аст. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирем. мошин моторш нав аст. беҳтарин сайстиана. марамат тамос гирем. Daewoo Leganzi аст бародарон светои сафед соли барои 1997 соле ки бензин аст. ардаш кор мекунад. моторш 1.8 литре, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду. хай камбудиша нагуфтам, барои ҳамин бо пурсида мегирем, барои ки мошино серано берасход намешаванд. 4 диска, 4 балонаи 60%, электропакет, намехи родной краска, як дона сурат дошта, ҳамира пешниҳод кардиам. ин мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. нархи мошин мега 11000 сомонӣ аст. нашуд арзон кадан ягон чи гуфтагӣ нестай. мумкин арзон кадан ягон 500 сом 1000 сом мекунанд.
одамони харидор мега аз пеш омада бина мега одамоне ки мисол барои пурсидан барои нархш занг назанад ки одами коргара мегад вақти мона вақтшона нагирам. шаҳри хуҷанди босонӣ 11000 сомон номерошон тисел аст. кадомтон агар мехарен дигар маълумоти пураша аз рақамошон гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон дайво тико аст ки светои сурх вишнови соли барои шуш 1998 соле ки судифириш бензини холия абио моторуш прастои 0,9 литри экономия коробкаш механика сайстани мошин мегад нахаду 4 та балон мегад парчка мегад мошин 100% нахаду мегад абио моторуш 0,9 литри экономия мошин нахаду мегад омада бинен мегад арзон када метим. нархи мошин 12000 сомони аст ки бо савдо ҳам дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри турсунзода регар вардорон 4 балон нав аст 4 калпак электропакет радной краска михел вишнови олучаги свет номери телефоншо билайнай нависага аст. аз ҳамин рақам метавонед ки пурра маълумотша гирен. агар шумо дар охири мошинои фурӯшӣ мошинои болкаш ё ки хона замин квартира ягон техника барои фурӯхтан агар ҳам хел дошта бошен метавонед ки сурат маълумот адрес номери телефон ҳамаша нависа роӣ кунен мо фурӯшда эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон ваз 21012 ҳастад ки соли барои 2003 солае ки газ бензинаш кор мекунад. абио мотораш прастои 4 литре коробкаш механика сайсери мошин мегад нахадо ане ки мошин мегад кор дора бардор барои ҳамин нархи мошина арзон кади ане ки мошин мегад расход дорад расходша хитор мекунад ки корша нагуфтен чай кор дора мега соҳибуш нархи мошин мега 7000 сомони аст бо ягон сумша минус мекунад ане ки мошин расход дорад то чанд сола нагуфта инаша пурсида мегирен. радной краска сафед 4 диска 4,50%. нархи мошин 7000 сомони ки қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров тарафи хуҷанд мешавад. ноҳияи бобоҷон ғафуров рақамо телефоншо вавилон нависага аст. аз ҳамин рақамо дигар маълумоти пураша гирен. агар шумо хали мошинои советски харидани мошин бардоред ё ки ягон дигар намуди мошин дар комментари нависед ки чӣ халиша мехарем мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем яъне албатта ёфте пешкашто мекунем фақат шумо дастгир кунед лайкотон нагузоред навора падилса кунед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон ваз 2109 молодёжни аст ки соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторуш прастои 6 литре коробкаш механика сайстани мошин мегад нахаду мошина мегад полни худ айсар мегад тайёр кадаги мошин молодёжни кадаги аст. мотор мегад нав хадавои кадаги балон диска ҳамаш нав аст мегад ҳуҷҷатҳои солонаш мегад то моҳи марта мегад яъне ки танировка ҳуҷҷат мега ҳамаш то моҳи ахири марта мега ҳусорок дорад яъне ки қариб 2-3 моҳи дигар мешавад хеле ҳисоб рехна бадон аст қариб ҳардуш мега то охири марта сирок доранд 4 балон нав аст бардор диска салоншам тоза нахаду мошина хидмон тайёр карда мегад сундалко дошта мефурӯшем. нархи мошин 15000 сомони аст бо арзон намешад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт. номери телефоншон мегафон аст. дигар маълумоти пураша гирен. мошин танировка сирок ҳамаш сирок дорад марама. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон опел хечебек аст ки светои намхели кабуд намхели свет бардуни азиз соли барои шуш 1992 аст ки 1991 сол бензин газ мегад ҳардуш кор мекунад. моторуш мегад прастои аст 1,5 литре коробкаш механика сайстани мошин мегад нахаду люк дорад 4 балонаи 60% мегад салоншам тоза магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегад агар солшам кӯна бошад не ки мошин нахаду мегад мегири корта пеш мебарӣ срочно мега сум дар кора мега бародор ҳамин хел гуфтай нархи мошин 16000 сомони бо арзонтар конкретна муомила мекунанд. қарор дорад дар шаҳри кулоб. кадом бародоре ки дар шаҳри кулоб бошанд ки рафтан на хачбек арзон 90 на хадо аст ки метавонед аз рақамои поимда вавилон аст дигар маълумотша гирем. мошин балонсоз люк дорад магнитофонаш кор мекунад на хадо бо муомила дорад марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон лада приора аст ки соли барои 2008 солае ки судифириш бензини холия абио мотораш прастои 6 литре коробкаш механика сайсани мошин мегад нахаду срочно мега сум дар кора мошина фурӯш намудабадорон 10 моҳи дига танировка дорад 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад хадавои губкават ҳамаш кадаги 4 балон сода аст мега 80% радной краска сиёҳ мошин обшим нахаду танировка документ ҳамаш срок дорад. нархи мошина мегад 28000 сомонӣ бо муомила дорад.
одамоне ки намехарам мегӯяд мисол беҳуда занг назананд, одамони коргаранд мисол беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд, ба телефон умуман савдо намешавад. мошинхари конкретна боша мегӯяд омада аз пеш бинен, яъне ки мо ҳам муомила карда метавонем мегӯяд соҳибшон. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, номери телефоншон мегафон аст, дигар маълумоти пурраша аз амин рақамҳошон гирен. агар шумо хали мошини хар бошед баъд ягон марка мехарен, дар комментар нависед ки чӣ хеле мошинро ба шумо дар кора, мо албатта ёфтем ҷудо карда баҳри шумо омода карда мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбарадрон ВАЗ 2106 ҳастае ки соли 2001 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад, мотораш прасто 1.6 литре, коробкаш механикае, сайсияни мошин мегӯяд нахадо камтар кор дорад. мошин мегӯяд як 2 рӯз 3 рӯз дигар ҳуҷҷат дорад, мегӯяд яке ки буд мешавад, яъне ки суроки ҳуҷҷатош буд мешавад. раднои краскаи хеле света бад металликае, чӣ хеле намедонам, салоншам тозае, магнитофон балон созае, фақат амин танаи мошин кам-кам кор дорад, яъне ки кори косметически кам-кам краскош беза камтар кор дорад, мегӯяд инаша шумохтон мекунен, яъне ки расход дорад. хоб 2001 сола бензин газ мотораш простой, нархи мошин мегӯяд 7000 сомонӣ аст, бо ягон сум арзон мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода Регар. бо дар баҳрдорони дӯстоне ки дар комментария хоҳиш карданд ки ҳамхали ВАЗ 2106 монем ки расходам дошта боша, монем гуфта буда, ина ба шумо мошиниги хай расход ки солошон навастае. ин мошина камтар агар ки мисол расход чакнем бардор, нархош қимат мешавад. маърамад нахай 7000 сомонӣ аст, расход дорад. маълумотои пурраша гирен. лайкотон нагузаред, навора падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбарадрон Mercedes-Benz C-Class C-K дизел соитаи сафедаш соли 2006 1994 солае ки 34 дизеле, объем мотораш 2 литре, коробка механикае, сайзияни мошин мегӯяд нахаду. C-K дизел 94 сол, моторш аст, коробкаш механикае. мошин мегӯяд 4 балон мегӯяд простой аст, дискаҳои простой, электропакет. мошин мегӯяд хай соза ки камтар танашда кор дора бардорад. дидесен ки танашда краска дан курай, баъзе ҷош безифта гастай, обши мегӯяд камтар расход кардан курай. дигар маълумош мегӯяд 100% раднои сафеда, ба ҳамин хотир мегӯяд мошина арзонтар карда мефурӯшем. нархи мошина мегӯяд 29500 сомонӣ гуфтаесем, бо муомила мешавад, айна назди капоти мошин ягон сум муомила мекунем. ин мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи мошин 29500 сомонӣ, номерошо 918 вавилин аст, кор мекунад аз амин рақамҳо, дигар маълумотои пурраша гирен. тоқа одамони харидор мегӯяд беҳуда нороҳат накунанд, ё ки аз ҳама хубаш омада мошина мегӯяд аз пеш бинед арзон карда метавонед мегӯяд соҳибшон. 94 сол ҳамадонӣ адресаш 29500 маърамад тамос гирен. хоб баъдон агар мо бодо шумо дар хали мошинои фурӯшии хона замин дошта бошем барои фурӯхтан, инам хел сурат маълумот чаро кунем, мо фурӯш да мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.